Yo, Black Sound Firikma Айо воз ба тарафи ғарибие ки монанди як беша як ҷангал аммо ҷирда дурунаш монанди гирге аст ба уқа шағол нигоҳ накарда луқмаи хиша бояд ба даст биёра нони ёфтат ҳалолат бод мардуми ғариб Бевафо Records кӯчаҳои фасону ором шаву хатарнок барои шағолу биз мардову номардо табиати нотакрор ҳавои хуб нек заҳролуд ҷои дарахти себарча ар ҷои зардолу бӯи меру муҳаббати шаҳр надорад дар дуруну шакадо дар бегона ҳар када фикри худаш хандаода селфи роӣ мекунӣ типа хирсанди набоша пешаи сурат ашкои чашта пок кардӣ Yo aloki joyi jaki durunish piray darda I Tojikiston es firigi vatani kala zarda Ya to soya ya kafotay Valo bovarish naku uye uzdi mardi dora Nafamida mardish nagu помогите пожалуйста Я недавно сержант Да нахуй почему Это гроб мигрант Кадом ҷавони тоҷик Имрӯз бо ҷавон мард шид Имрӯз нолай комодар дар кадом кӯча баланд шид Пачанда ҳаёт нахапида ба дастай лапата ҳаёт маҷбуриш кадомад кор кадак строй када задашка зарплата аи сабои хона санг да хона продукта нест коро чишид бачам до дари дим сол буд кад мега донишгоҳ мезборам апата хозгоромад бисти дадай чориш кунам мата чанҷо коркови рафт пири гуфта нагрифтаниш гови сиёра фурӯхтем пули урам тамом шил ҳазор ойлик боло батем продукта ҷои хоб проблема бисёрай дорам шиносой закони вор ёфт пули ёфтагишон неке қапи даниш сучид бада ахбор овоза як ҷавони тоҷик безшид де муҳтарамам ведуши як бор бини аввола чанд қадар мардуми тоҷик аи азоб менола дига боварӣ намонеда хешумум не братаном иҷа мулки бегона ай ма иҷа беватаном агар безорам боши кагникагу ҷа ватана чи хефорат зиндагӣ ки уҷо озод гаштанай уҷа наметарси ай саго ай бедокументи гани бабки таҷикенти кенти менти менти чанд фарзанд дурай модар чандта мард дурай зан чанд падар дурай фарзанд ая рӯз дур чанд патсанд да пасти ғалтиди худат ёдгир ба похестана касали худат ёдгир да худ нигоҳбин кардана Машки чашми чанд ҷавони муҳоҷира дидам Машки чашми чанд зани зиндагӣ дилгира дидам Хуни чанд ҷавони бегуноҳ дидам рехтанша чанд ёро рафиқа дидам фурӯхтак ҷурай барша ма дидам дипломдора вало ҳоли саг дора таги борони барф дахна кишавкорай э худои чи азобай болои миллати ма да паноҳи худат гиршон нооромай халқи ма тарафи модаре ки ҳар рӯз дод мезадӣ ай корот пешаймон имрӯз ура ёд кадӣ нозбардоро доча ҷонат буд озияйта дурай бад нефаҳмӣ оби чашм маза доштай маза шурай хиёле мекунӣ мемонӣ имрӯз ё пагам мерай неке миллион проблема оли барои рафтам дере сари хамашамше набридай хамаи гарданам иҷа мулки бегонаай ма иҷа беватанам